салам, тамошабини азиз. Ин барномаи Ширинак аст ва дар ин барнома мо танҳо ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем ва имрӯз беҳтарин қаноди ширкати шоколаде ба мо пухтани шириниҳоро ёд медиҳанд, яъне апаи Мастона. бале. Апаи Мастона, биёед шинос мешавем. Номи ман Асал, номи шумо Мастона. Мо шинос будем. Албат. Ман 8 сола, шумо чанд сола? Ман 25 сола. 25 тарҳи 8 чанд мешавад? 17. Шумо аз ман чанд сол калон будаед? 17 сол. Ман аз шумо чанд сол хурд будам? 17 сол. 17, ҳа? Бале. Ҳа, апай Мастона, мо имрӯз чӣ мепазем? Мо пирожни омода мекунем аз мева. Аз сабзавот намешавад? Не, барои он ки ҳозир фасли тобистон аст, мо аз меваҳо истифода мебарем. Кулчақанд тайёр мекунем. Апай Мастона, акнун ман ба шумо баъд кӯмак мекунам? Албатта. Аз чӣ оғоз мекунем? Аз хамираи бисквитамон. Истед. Даст пӯшад. Тамошобини азиз, бо мо буданро фаромӯш насозед, зеро мо имрӯз ба шумо пухтани як нави ширини тобистонаро ёд медиҳем, ҳамин таб не? Апай Мастона, барномаи мо як шарти асосӣ дорад. Чӣ бошад? Ман бояд ҳатман ба шумо кӯмак кунам. Ту ба ман ёрдам медиҳӣ? Бале. Чӣ кор карда метавонӣ? Танҳо тухм зада метавонам ва хӯрдан. Ба мо ҳоло тухм задан дар кор нест, зеро бисквити мо омода аст. Ҳеҷ гап не, ман мехӯрам. Хоб. Кӯмакам Шурӯъ мекунем. мекунем, майлаш. Инро монда. Ой. Опа. дугонаҳои азиз, шумо ба мисли ман ба ашёи тез даст нарасонед. Хокорд, кайчи даст нарасонед. Инчунин ба назди тафдон ва асбоби барқӣ наздик нашавед. Офарин Асал, ту ин қадар доночаӣ? Магар шумо доноча нестед? Ба фикрам чени ту не. Чини ман не? Бале. Биёед хай интар мекунем. Дугона мешавед? Албат. Агар шавем, ман ба шумо ёд медиҳам. Албатта, чаро не. Асал. Мастона. дугонаҳои азиз, ана дидед, боз як дугонаи дигар пайдо кардем. Акнун чӣ кор мекунем? Барои он ки қабатҳои бисквитамон рост ояд, мо аз ин корча истифода мебарем. Ин ба корча монанд нест ку, ин як корди калон аст, лекин ба асбоби мусиқӣ бештар монанд аст. Бале. Агар ин хел кор надошта бошанд, чӣ кор кунанд? Агар ин хел кор бошад, ин хубтар аст, барои он ки қабатҳои мо рост меояд. Агар набошад? Агар набошад, аз инҳо истифода баранд. Агар ин хелиам надошта бошанд? Аз ашёҳои хонагӣ истифода баранд. Масалан? Масалан, аз корчаҳои хонагӣ мо дар хона истифода мебарем, аз анамо. Агар корчаи хонагиашон дар дасти ҳамсоя бошад чӣ? Рафта оранд. Агар ҳамсоя дарона кушояд чӣ? Аз хонаи ҳамсояи дигар рафта гиранд. Ба занҳои хонашин тавсия медиҳам ки ба ана ҳамин хел ширкатҳои қаннодӣ рафта кор кунанд. Ба чӣ мешавад? Кор мекунанд, ҳунар ёд мегиранд, дар хона шишта беҳуда хаста намешаванд. Магар дар хона шишинию хаста мешӣ? Албатта. Ин акнун чанд қабат шуд? Ин 3 қабат шуд. Мо инро 3 қабат бурида, ана акнун қаймоқро мемолем. Шурӯъ мекунем. Инҳояшро исм монда. Боз чӣ дар кор аст? Қаймоқро мемолем. Мураббо.
ан акнун мо қаймоқро молидем, ан акнун мурабборо мемолем. ман ҳам кӯмак кунам? Албатта. аз ивистен ман мерезам, шумо мемолед. Бале. мана Каме дигар. ан акнун қабати дигарро мемонем. қабати дигарро? Бале. хеле хуб. Қабати дуюмро. қабати дуюмро мураббо мемолем? Бале. намолем чӣ? баъд қабатҳоямон он қадар зебо намешавад. агар зебо нашавад чӣ? маззаашам дигар мешавад. ина мураббои морам рангаш сурх аст. Бале. помидорам сурх аст. помидорро қима кунем намешавад? молем баъд. ӯ сабзавот аст. ҳеҷ гап неку? ин мева барои ин намешавад. ҳеҷ гап барои ширинӣ ҳамон намешавад. барои чӣ акнун ширинӣ мегӯяду? шӯрине, талхине ё ин ки тезине? барои чӣ? барои он ки ин ширин аст. ин ширинӣ аст. агар тез бошад тезӣ мегӯянд? албатта. агар шӯр бошад чӣ? шӯр. ҳа. ин ку ширинӣ. ман ширин ҳастам ки маро асал мегӯянд? бале. ан акнун қабати дигарро мемонем. қабати сеюм яъне ҳа? бале. ан акнун қабати болоро. мечӯқем сахт. ан акнун қаймоқ мемолем. қаймоқ. апаи мастонам? бале. қаймоқ аз хомаи 33% чӣ фарқ дорад? қаймоқ ин бо шири тоза омода мешавад. магар хома бо шири чиркин омода мешавад? не, ин яъне ки фоидаовар аст. ба организми мо зарар намеорад. хома зарар меорад? не, вале фоидааш кам аст. ин бисёртар аст ба организми мо. ин ҳамон қаймоқе аст ки мо субҳона мехӯрем? бале. бо ман фикр мекардам ки қаймоқро бояд танҳо дар субҳона хӯрӣ. дар дохилаш ягон мева мемонда намешуд? мешуд, аммо мо аз мураббои қулфина истифода бурдем. намешавад ки аз мураббои мандарин истифода бурем? мешавад. мураббои банан чӣ? мешавад ин ҳам. мураббои анор чӣ? мешавад. мураббои апилсин чӣ? мешавад. мураббои киви чӣ? аз он ҳам мешавад. аз ҳамааш мешавад? бале. аз сабзавотам, аз помидорам? не. тайёр шуд чашидан мумкин? не, ҳозир аввал инро гирифта ба яхдон монда каме худашро мегирад, баъд мебурем ва ороиш медиҳем. баъд чашидан мумкин? албатта. ороиш надиҳем намешавад? аммо бо ороиш зеботар мешавад. майлаш. бед ман барам. марҳамат. ана тамошобинони азиз, шириниҳои мо камтар дар яхдон истода муддати 20 дақиқа омода шуд. мо метавонем онро бурида ва ороиш диҳем. хуб, ман бурам? не, барои шумо мумкин нест. ту асал ба ин тараф мегузарӣ, ман дар ин ҷо мебурам. дар ин ҷо чист? дар ин ҷо оби гарм. оби гарм? бале. барои чӣ? барои он ки мо бояд шириниамонро хушрӯтар бурем. барои он ки қабатҳояш зебо тавад, бояд мо бо оби гарм инро бурем. барои чӣ оби хунук неву гарм? барои чӣ кордро худашро тар намекунеду дар об тар мекунед? барои он ки бояд ин ҳар як лаҳзае ки мо мебурем, бояд инро дар оби хел шуста баъд бурем. ана акнун шириниро мебурем.
то на. Бале. Агар дар об тар накарда бурем чӣ? ширинии мо он қадар ҳам қабатҳояш зебо намеояд. Агар қабатҳояш зебо наёяд чӣ мешавад? Он қадар ба ҳама маъқул намешавад. Ҳам. барои чӣ гирднавоашро мебуред? Магар крем намекунед дигар? Не, крем намемолем. барои чӣ? барои он ки ин ширинӣ аст ку. чӣ магар шириниҳоро бо крем намепӯшонанд? мепӯшонанд, аммо инро мо мебурем. ҳастанд хеле шириниҳои ё ин ки тортое ки гирдашон бо ҳамин хел пур шудааст. бале, аммо инро намепӯшонем. барои чӣ? барои он ки бояд қабатҳои ин маълум бошад. барои чӣ бояд қабатҳоят маълум бошад? барои он ки бояд зебогиашро нишон диҳад. барои чӣ бояд зебогиашро нишон диҳад? барои он ки қабатҳояш маълум мешавад. агар қабатҳояш маълум шавад чӣ? маълум шавад зебогиашро нишон медиҳад. агар маълум набошад зебогиашро нишон намедиҳад. агар зебогиашро нишон надиҳад хӯрдан мумкин нест? албатта мумкин аст. бо кордҳои майда бурем намешавад? албатта мешавад. аммо бо ин нақстар мо мебурем шириниамонро. табақча биёрам? албатта. акнун ороиш медиҳем ё ин ки не? бале, акнун ороиш медиҳем. чӣ кор мекунем? бо меваҳо ороиш медиҳем. кадомаш? аз афлесон. тамом? бале. мандарин чӣ? аввал аз афлесон. бале. тамошобинони азиз, анакнун мо дар халтачаи махсус кремро гирифта шириниамонро ороиш медиҳем. гул намонем чӣ? аммо гул зеботараш мекунад. мумкин аст ман ҳам монам? албатта. марҳамат. кӯшиш кун. ту бояд бисёртар кӯшиш кунӣ. ана акнун ана ҳамин тавр ороиш медиҳем. ана акнун гулашро мондем. ман ҳам мондам тамошобинони азиз. ана акнун афлесунро бурида ороиш медиҳем. набурида ҳамин хел монем чӣ? намешавад. ин бисёр ҳам калон. ҳеҷ гап не. мехӯрем. манаш. апаймастона инҳоро чӣ хел мемонем? ҳозир мебурем, баъд мемонем. якташро монед, ман бинам, баъд ман мемонам. ана ин тавр. ҳа. ба ҷои афлесун ягон меваи дигар истифода барем намешавад? мешавад албатта. масалан кадом? аз қулфина, аз гелос, аз банан, аз ҳамаи меваҳо истифода аз барем. картошка, ҳа? картошка ин сабзавот аст ку. ҳеҷ гап не. муҳим фоидаовар бошад. бале, гапи ту дуруст, лекин бояд мо барои ширинӣ истифода барем. аз ширинӣ, аз меваҳо, аз сабзавот не. ба агар аз ширинӣ истифода барем,
ширини бо ширини чӣ хел мешавад? бисёр ҳам болаззат мешавад. ширини ба талхӣ ба шӯрӣ хеле ҳам бомаза аст. не хато мекунӣ. афлесонро дар болои шириниамонро мегузорем. аллакай ман мондам. бале. ана акнун жилеямонро гирифта гулҳоямонро ороиш медиҳем. чӣ хел гул мемонем? нуқтача мегузорем. бе ман ҳам кӯмак кунам. офарин ба ту асалак. ёд гирифта истодам. ана акнун барои зеботар ва хушрӯтару хушбӯйтар шуданаш аз хокаи кокос истифода мебарем. ҳозир ман меорам. кокосои стружка? бале. ман ҳам кунам? албатта. ана дид тамошобинон азиз, ман китоб мехонам. агар шумо ҳам ба корҳои ман ҳам хел тамошо кардангид ёд мегиред. ана акнун ширинии мо омода шуд. ҳоло бошад барномаи мо ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр.